дуруд бинандаи азиз, хуш омадед ба мавсими нави интеллект шоу ва дар мавсими навбатии бозии тими онлайн қарор дорад ва умедворам ки мисли ҳамеша як бозии ҷолиб ва диданиро пешниҳод мекунам. ташаккур мегӯям барои тимҳои нав ки дар мавсими нав номнавис шуданд ва шумо рӯзҳои наздик ё ҳафтаҳои наздик онҳоро дар эфир хоҳед дид ва умедворам ки ин мавсим низ ҷолиб хоҳад буд ва мо чанд нома ин ҳафта ҳам гирифтем бо ки пешниҳодҳои гуногун ва баъзе шунавандаои мо ин гуна фикр мекарданд ки тамоми саволҳое ки онҳо барои барномаи мо мефиристанд онҳо бояд ҳатман истифода шаванд. Аммо ин тавр нест. мо фақат саволҳои ҷолибро интихоб мекунем, саволҳое ки такрорӣ набуданд, саволҳое ки воқеан ҷолиб ҳастанд ва воқеан бачаҳоро ба фикр кардан водор месозанд, саволҳое ки баъди санҷиш дурустии онҳо исбот мешавад, саволҳои шавқоварро мо интихоб мекунем ва албатта барои он ки шумо маҷмӯи саволҳоро барои мо мефиристед аз шумо миннатдор ҳастем. дар ҳайати тими онлайн дар ин бозӣ ширкат дорад Фаридун Сафарзода, Фурқат Буриев, Дилшод Ниёзов, Сабрина Нигин ва сардори даста Шодӣ Муродов. қоидаҳои бозиро шумо медонед, такрор намекунем ва шояд дар миёни бозӣ боз ба баъзе қоидаҳо бармегардем. Як дақиқа вақти иловагӣ доред, барои ҷавобро фикр кардан фақат як дақиқа вақт дар ихтиёр доред ва агар пеш аз моҳлат ҷавоб дода тавонистед, ҳанӯз сонияи санҷ ба кор надаромада, шумо метавонед ки як дақиқа вақти иловагӣ дигар бигиред. қисмати ё қоидаи аз ҳам асосии ин бозӣ ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. хуб, ина фаромӯш накунед ва мо барои шумо муваффақият орзу мекунем. марҳамат, рақами саволи аввалро маълум кунед. саволи рақами 6 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ҷорҷ Вашингтон, ҳарчанд ки худаш низ дар гузашта яъне соҳиби ғуломони зиёд буда, барои озодии онҳо дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико кори зиёдеро анҷом додааст ва яке аз ҳуҷҷатҳое ки ӯ тартиб додааст ҳамин гуна як аргументи бисёр аҷоиб дорад ва баъди он фарзандони ӯ ҳамин гуна барои озодии гурӯҳи ғуломон мусоидат карданд ва шумо гӯед ки он чӣ ҳуҷҷат аст? савол фаҳм аст? як бурга такрор кунед. ҷорҷ Вашингтон ҳарчанд ки худаш ғуломдор буд, вале барои озодии ғуломон кори зиёдеро дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико анҷом дода буд ва яке аз ҳуҷҷатҳое ки дар даст аст як аргументи бисёр аҷоиб дорад ки баъди он фарзандони Вашингтон хуб барои як гурӯҳи алоҳидаи ғуломон озодӣ дода буданд, яъне барои озодии онҳо мусоидат карда буданд. шумо гӯед ки ин чӣ ҳуҷҷат буд? гап дар бораи кадом ҳуҷҷат меравад? марҳамат, як дақиқа вақт доред, фикр кунед. озодӣ додам. як гап дар бораи як гурӯҳи алоҳидаи ғуломон меравад. дар ҳамон замони Вашингтон масъалаи сиёҳпӯстон буд, масъалаи нажодпарастӣ. کدام سالها بود؟ کدام سال؟ ها هست. در کتابی چی هست؟ کنستитуцияи Амрико моддаи махсус дар бораи чӣ мешавад? худ азодиҳои сиёҳпӯстон мешавад. برای مسئله نژادی باشه
یعنی که کانونیست درباره дар замони Вашингтон қонуни асосӣ буд. یعنی بدتر فرزندان وود درباره غلامان سیاه‌پوست فکر کردن نه خیلی میشه یکو کانستیتوسیون همین جورج واشنگتن بود. نقصی کسی در آمریکا خالصی ممکن در کانستیتوسیون شدی ماده як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? محترم روی با این سوال عضو دسته ما دلشاد نیازов کشید. маромад дилшод. گروه ما در نتیجه فکرانی به خلاصه آمدیم که ممکنه حجت قبول قرار شده کنستیتوسیون ایالات متحده آمریکا باشه و در این کنستیتوسیون ماده علاهده دایر به آزادی های انسان خصوصا تبعیض نژادی که بدتر در آینده یکی از مشکلات های امروز در آمریکا و در خصوصا قطعه آمریکا گرده است و این مسئله نجات پرستی را یعنی که در همان ماده علاهده درج کرده باشه. фаҳмо. یعنی این حجت میتواند به نظر شما این سرقانون یا کنستیتوسی آمریکا است. این جواب رو قبول میکنیم. شما چرا به نظر نگرفتین که مثلا گپ درباره اگر کارکردی یا نوشتن متن سرقانون هم برود و اگر گپ درباره وارد کردن تغییرات هم برود این رو یک کس نمیکند. شما همین چیز نوزوک به نظر نگرفتین و برای این جوابتان درست نیست. اینجا گپ درباره وصیت‌نامه او میرفت، وصیت‌نامه و موافقه این وصیت‌نامه خب یعنی فرزندان او، نزدیکان او حصه خود رو از دارایی او میگرفتند فقط به شرطی که غلامان داشته خود رو آزاد میکردند. یعنی میگونه شرط در وصیت‌نامه او آمده بود. سوالی رقم 2. تصور کنید که مرد به نزد یک ادوکات میآید و میخواهد از او مصلحت بگیرد و شکایت میکند که همسایه او از وی 5000 فونت قرضدار است ولی قرض رو برگرداندنی نیست، نمیخواهد. میپرسد که او میتواند طریق سود این پول رو بازپس بگیرد در حالی که یگان حجت رسمی برای دادن آن پول به همسایه‌اش ندارد. ادوکات او رو شنیده یک توصیه خوب میدهد که شانسی برگرداندن پول رو بیشتر میکند. چی توصیه میدهد ادوکات به آن مردی که به او مراجعت کرده است؟ مرحمت یک دقیقه وقت اگر سوال فهمو است فکر کنید. خیلی فرض کردیم بریتانیا کبیر حجت شویگری بعد چیشتا میتونم بعد دلشاد در صورتی بر نگرداندن قرض میتونیم فقط تهدید کنیم که در سود میتونیم دیگر چی؟ نه تهدید کتی نمیشه میگه که اگه اون دلیل ندارم فهمیدی دلیل ندارم که ما پیش میتونیم که قرض اول نمیشه که باید دلیل قلبکی بطور شد بگه که ما دلیل دارم چی؟ یا شاهد باشه جوالا مقصد شوهرگیری هم اگر مراجعت کنه دلیل ندارد که همسایش قصددار است. نه اگر اینجا ادوکات چی مصلحتی میتید که شانسی برگرداندن پول زیاد یک دقیقه وقتی شما سپاری شد مرحمت سرداری دسته کی به سوال جواب میدهد؟ محترم روی کم ترک روشنی میانداخته که سوال اینجا سوال چنین است که یک نفر یعنی از روی قرضدارش شکایت میکند میرود نزد ادوکات میگوید که یک همسایه‌اش از او 5000 فونت گرفته بود پول ولی برگرداندن نمیخواهد و او میپرسد که من یگان حجت ندارم که واقعا همون این پول رو گرفته است، یگان حجت ندارم، میگم من اثبات کرده نمیتونم خطی که او این پول رو از من گرفت ولی واقعا هم این پول رو او گرفته است.
ман бояд чикор кунам, ягон шанси баргардондани ин пул ҳаст ё нест. Адвокат ӯро гӯш мекунад ва як тавсияи аҷоиб медиҳад. Тавсия ба хотири чӣ медиҳад? Ба хотире ки ин мард ягон хел ҳуҷҷат ақаллан дошта бошад ки марди ҳамсоя аз ӯ қарздор аст ва баъд бо ин ҳуҷҷат метавонад ӯ ба суд муроҷиат кунад. Чӣ тавсия медиҳад то ӯ ягон хел масалан ҳуҷҷат хаттӣ ба даст биёрад? Адвокат чӣ тавсия медиҳад ки ӯ воқеан баъди тавсияи он эҳтимоли ба даст овардани як ҳуҷҷати расмӣ ва хаттӣ ро пайдо мекард. шумо як дақиқа вақти иловагӣ доред, агар хоҳед он вақт истифода мекунем муҳтарам. маромад як дақиқа вақти иловагӣ аст, умедворам савол фаҳмо аст, фикр кунед. мумкин мега ки барнома ай ҳаму ҳамсоя бипурс ки мисол ҳаму қарзи мара мисол кай бармегардонӣ Havai нависад ки бо нома ҳамин мукотиба кунанд қардака шуда метавон мизани август имзо мемонам агар ҷамъ мешад ба тариқи нома гап зананд ӯ маълум мешавад ки ҳамедан қарз гирифта ӯ ҳар чӣ ки бигӯям ҳаму як ҳуҷҷат мешавад. ҳаминам ҷавобам хеле мегӯям тасаввулам омадагиаст ки ҷавоби ғайри оддӣ додад. شاید هم نامه می نویسد که کی برمیگرده. مثلا برای میگه که بیاد بالا. هم سویده است. ما اوج نویسه اینجا تا پنج امضا شما مناقشه حجت نشه. مالکه بجوی. دیگر واریانت است؟ یکم چی دیگر با خیلی پیش نکنید. جواب میدیش؟ як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марамад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам рӯи ба ин савол аъзои дастаи мо Сабрина Нигин ҷавоб медиҳад. Марамад Сабрина. шояд адвокат ба ӯ чунин маслиҳат медиҳад ки бо нома аз қарздор бипурсад ки мисол қарзи маро кай бармегардонӣ ва ӯ ҳар чӣ ки дар ҷавоб бинависад мисли ҳуҷҷат истифода барад. хеле наздик омадин, хеле наздик омадин. инҷо воқеан гап дар бораи нома меравад. вале як чиро ба назар бигиред ки ӯ ин пулро надода истодааст, яъне мегӯяд ки ман аз ту қарздор нестам. яъне ин номаро бо чӣ шакл бояд бинависад ин мард? шумо хеле наздик омадед. агар ҳамин ҷавоба қабул кунем, хуб 5000 фунт қарздор будааст. намехоҳад ин пулро баргардонад ва ба душ ҳам намегирад ки ин 5000 фунт қарздор аст. шояд мегӯяд ки 10000 фунти маро баргардон ва ӯ мегӯяд ки 5000 фунт қарздор будам. офарин, ҷавоб комилан дуруст аст. офарин Сабина. воқеан адвокат ба ӯ маслиҳат медиҳад ки ту дар нома навис ки 10000 фунти маро баргардон. ва ӯ албатта менависад ки чӣ хел 10000 фунт? ман ага аз ту 5000 фунт гирифта будам. тамом ва ҳамин ҳуҷҷат асос мешавад ва далел барои пешниҳод ба суд ва идомаи корҳои дигар. ҷавоб комилан дуруст аст. саволи рақами 7 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. соли 2009 ҳукумати Малдив як ҷаласаи тамоман ғайриоддиро баргузор карда буд ва дар Непал низ як вақт ҳамин гуна ба хотири ҷалби таваҷҷӯҳи мардум ба як масъалаи бисёр муҳими глобалӣ ҳамин гуна як ҷаласаи ғайриоддиро баргузор карда буданд. хуб, ва шумо гӯед ки чаро онҳо ғайриоддӣ буданд? ҷаласаҳои ҳукумати Малдив ва Непал буд. барои мисол ҳукумати Малдив ин кора соли 2009 анҷом дода буд ва таваҷҷӯҳ кунед ки мақсади ҳардуи онҳо ҷалби таваҷҷӯҳи мардум ба проблемаҳои алоҳидаи бисёр муҳим ва ҷиддӣ буд.
чӣ гуна ҷаласа буд? Чӣ фарқ доштанд онҳо аз ҷаласаҳои оддие ки баргузор мешаванд? марҳамат фикр кунед. این دولت ها ممکن نزاعی مسائل میره Maldiv budoi nesta? не راست دازان در پاکستان سال اسلامی непал қисман исломи فقط همین دازار نهاش هم که در پاکستان سال گذشته امام اعظم این در سطح جهان اعتراف شدگی ممکن که برای جلب از نزاعی این یک فکر Ба Тоҷикистон ҳам хайр мекард агар мебуд. برای همین جای اساسی سوال نگفت اگر پاکستان چه میگفت با دیگر فکر میشه که با چی افلاس شوی اوبی دریو Ҳамин вақти نپال مالدیو همسراده اورست نیستن میده اورست экология. не малдив не непал نپال نزدیکش. همون چی برآمده است اونجا مالدیو در کجایی малдив این دولت جزیره малдив جزیره. خریطه بین کو کجادا مسئله بحر میانزمی Hindiston ҳам, Hindiston ҳам, Индия, Biz Nepal. Vietnam ya. малдив кujода مالدیو در کنه Maldiv дар қариби шуд. қариби непалда маънаш ки ҳамина чизе ки як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат. Кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол Дилшод Ниёзов ҷавоб медиҳад марҳамат. در نتیجه خلاصه گروه ما در نتیجه فکرانی گروه ما با خلاصه آمد که از سبب که هر دین دولت ها به هم دیگر نزدیک هم و اینها در منطقه ای که بلندترین قطارکوی جهان قطارکوی اورست جایگیر است ممکن این سال یعنی که سال تازه نگاه داشتن همین کوی یعنی که برای برطرف نمودن مشکلات اکولوژی بخش داشته باشه мактуб масъалаое ки ба ё маҷлисҳое ки ба масъалаи экологӣ бахшида мешаванд хеле зиёданд. аммо аз як ҷиҳат ҳамин ҷаласаҳо ғайриоддӣ буданд. аз як ҷиҳат чӣ ғайриоддӣ? масалан ба проблемаҳои ҷиддӣ бахшида шуданашон ин ҳеҷ дигар ғайриоддӣ нест. дар маҷлисҳои дигари оддӣ ҳам ин корро анҷом медиҳанд. ба масъалаҳои хеле сатҳи баланду масъалаҳои глобалӣ таваҷҷӯҳ мекунанд. аз кадом ҷиҳат ғайриоддӣ буданд ин ҷаласаҳо? масалан агар 7 шабонарӯз пушти ҳам баргузор шаванд онҳо ғайриоддӣ мешаванд не барои он ки 7 шабонарӯз баргузор шуданд ё намедонам боз аз кадом ҷиҳат метавонанд ғайриоддӣ бошанд. در امروز کوهنوردان فرق خدا باشه марҳамат. шумо агар ба як қисми ин саволам ҷавоб бидиҳед барои мисол тасаввур кунед ҷумҳурии Малдив ва ҷаласаи ҳукумати он дар соли 2009 бисёр ғайриоддӣ буд. ба ҳамин як қисматашам агар ҷавоб диҳед ҷавоби шумо қабул аст. марҳамат. фақат метавонед дар бораи Малдив фикр кунед чӣ чизи ғайриоддӣ дошт ҷаласаи ҳукумати ин кишвар дар соли 2009. ҳамаҷо мешавад. ممکن در این جلسه یک قسمت زیادی اهالی برای تازه نمودن همون پرتاب‌های کوه اورست سفر داشته باشن یعنی جمهوری مالدیو هم با اورست هیچ ارتباط دارد؟ با مسئله محیط زیست ممکن ساحل بحر با مسئله محیط زیست و بحر ارتباط داشت. و این غیریادی است نه برای که کشورهای دیگر حکومت‌های کشورهای دیگر با مسئله محیط زیست توجه نمیکنند. همخیل؟ خب اگر گویم که با شماره 6 ارتباط داشت چی برایتان میآید؟ 6 روز دوام کرده بود. 6 روز دوام کرد. و واقعا ما غیریادی میشد. بله. این جلسه 6 روز دوام کرد. همین جواب قبول کنیم؟ بله بله. این جواب قبول میکنیم و این جواب درست نیست البته. با 6 چی ارتباط داشت؟ برای اینکه این جلسه در 6 متر چقوری تگی آب برگزار شده بود. و به خاطر جلبی مردم با مسئله اکولوژی و با مسئله برای مثال با آبشوی پیریخو در نپال همین کار انجام داده بودند و خودی وزیران همین گونه ماسکه های یعنی که هوا یا کислородные маски پوشیده بودند. خب یعنی که این کار بعضا وقت در کشورهای دیگر انجام میدهند و جلسه گفتیم در مالدیو برگزار شد در زیر آب برگزار شده بود در چقوری 6 متر. саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол.
як вақт дизайнерҳои олмонӣ махсус барои кишварҳои фақир як аналоги хеле арзони ҳамон чизро сохта буданд, фикр карда буданд. хуб ин аналог иборат буд аз як мисли тӯбчаи резинӣ ки сарпӯш дошт, маҳкам мешуд ва барои ба даст омадани ҳамон натиҷа аз ба қавли хизмату меҳнати кӯдаконам истифода мебурданд. яъне кӯдаконам ин корро бояд анҷом медоданд ки баъд натиҷа ба даст меомад. шумо гӯед ки инҷо гап дар бораи аналоги чӣ меравад? яъне ин дизайнерони олмонӣ аналоги чиро сохта буданд ки ин як кураи резинӣ буд, як мисли туб, як чизи гирд резинӣ ки сарпӯш дошт. хуб ва барои ба даст омадани ҳамон натиҷаи дилхоҳ, натиҷае ки интизор буданд, ҳатман онҷо кӯдакон бояд саҳм мегузоштанд, кӯдакон ва наврасон. шумо гӯед ки инҷо гап дар бораи аналоги чӣ меравад? маромад, як дақиқа вақт доред, фикр кунед. кӯдакон наврасон. кӯдакон наврасон. наврасонам шир мехӯрам. чизе ки гирд буду резинӣ буд. резинӣ барои чӣ ҳамира сохта буданд гуфтанд? иваз кирандаи ҳамон чиз. ки барои дандон бовардан резина туби резинӣ гуфтаганд кура. сарпӯш дошт. бега сарпӯш дорам. хеле гирд ранги туб. гирд боша аз меҳнати кӯдакон истифода мебурданд барои кӯдакон. барои камзияту гуфтагам. ягон рӯшанӣ. ягон чизи резини нест ки барои дандон буровардан кӯдакон. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад, сардори даста. кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам, роҳи ба савол камтарак равшанӣ меандохтед. хулоса ин аналоги як чиз буд, як таҷҳизот таҷҳизот ки шояд дар хонаҳои шумо ҳам ҳаст, намедонам. ва дизайнерони олмонӣ ина барои кишварҳои фақир фикр карданд, барои мардуме ки акнун пули зиёд надорад ки ҳамон варианти оригинали он чизро бихарад. ва барои ҳамин ин варианти арзонтар аст. хоб иборат аз ягон мисли як туб бар ин як чизи гирд резинӣ аст ва сарпӯш дорад. хуб ва ба хотири ки барое ки ҳамон натиҷа ба даст биёяд, натиҷае ки аз он чиз интизоранд мардум, онҷо кӯдакон бояд ки саҳмгузорӣ кунанд ва кӯдакон онҷо саҳмгузорӣ мекарданд ва ҳамон натиҷа ба даст меомад. шумо гӯед ки ин аналоги чӣ аст? ин ҳамчун бозича истифода мебарам оя? он таҷҳизотро? бале. на, ҳамон таҷҳизот яъне намунаи оригинали он ҳамчун бозиша нест. аммо ин варианти акнун бисёр содда барои мардуми бисёр камбағалу фақир буд ва ба ҳамин хотир уҷо бояд кӯдаконам нақш медоштанд, вагарна дар варианти аввалаш кӯдакон ҳеҷ нақш надоранд, дар варианти оригинали ҳамон чиз. хуб, чун ин варианти акнун аз ҳама соддаву арзону сабуку қариб ки ройгони ин чи аст, бар ҳамин онҷо аз кӯдакон истифода мешуд. кӯдаконам яъне ки саҳм мегузоштанд барои ба даст омадани натиҷаи дилхоҳ. гап дар бораи кадом таҷҳизот, ин аналоги кадом таҷҳизот аст ки шояд дар хонаҳои шумо ҳам ҳаст? муҳтарам, роҳи шояд гап дар бораи ҳамун бодбезак бошад. бодбезак? кондитсионер. таҷҳизоти кондитсионер ва намунаи акнун бисёр барои кишварҳои фақир шакли як мисли туби резиниву сарпӯш дорад. бозу и чӣ хел салқин мешаванд бо он? кӯдакон мегиранд чӣ кор мекунанд онро? шуди? кӯдакон ягон чӣ дорад? кӯдакон онро мегиранд бо он овозӣ мекунанд. шояд ягон не ба истилоҳ педал дошта бошад, кӯдакон педал мезананд, вай ба кор медарояд.
мисли туби резинӣ бо педал дорад ҳамин тавр туби резинӣ худаш метавонад ки яки баъди он ки шумо онро мепартоен ё бо по масалан мезанен шаклан ба туб монанд аст бале гирд аст برای آبازی برای آب مقصد استفاده ببرشه хуб чӣ аст ҷавоби шумо аммо метавонад ба истилоҳ калибел бошад гаҳвора бошад гаҳворае ки кӯдакон хоб мераванд гаҳворае ки кӯдакон хоб мекунанд бале бале шакли резин кӯдакро ба дохили он меандозанд ҳамин тавр шакли ва давра аз як баландӣ ҷар мекунанд ба ин тараф шакли давра дорад. چیزی برای آب хуб кадом варианта қабул кунем ҳамун басаи ма ягон шакли дигаша мумкин не гаҳвора астин муҳтарам ба посухи дуюми худ месем аммо гаҳвора аст ба истилоҳ Гаҳвора аст. калибел хуб ин ҷавоби дуруст нест бачаҳо барои чӣ ман гуфтам ки сабрина бигзор ҷавоб диҳад шумо бояд мефаҳмидед ки ин чизе барои занҳо аст ин аналоги мошинаи ҷомашӯӣ аст оное ки хеле пули кам доштанд пул надоштанд ин як мисли як туби резинӣ аст сарпӯши онро мекушоданд дарунаша пури об мекарданд камак як мавод хокаи ҷомашӯиро мепартофтанд сарпӯши онро мебастанд ва кӯдакон бо он чӣ кор мекарданд футболбозӣ мекарданд ва ҳамон обу либосҳои чиркине ки дар дохили он ворид буд чӣ мешуд вақте ки тарафу тараф ҳаракат мекард мисли ҳамон эффекти гардиши барабани мошинаи ҷомашӯиро ба миён меовард ва либос тоза мешуд саволи рақами 1 таваҷҷӯҳ кунед ки соли 2017 зимистон канада ва як боғи ба қавли табиӣ мардуми зиёд меянд он ҷо барои тамошо ва эҳсос мекунанд ки баъзе ҷонварони он боғ як амали ғайриоддиро анҷом медиҳанд чун дар ҳамон таваққуфгоҳи мошинҳо чӣ амали аҷоибро анҷом медиҳанд таваҷҷӯҳ кунед зимистон канада хуб як боғи табиӣ ё мамнӯъгоҳи табиӣ ҷои таваққуфи мошинҳо ва мардуме ки барои истироҳату тамошо онҷо рафтааст аҳамият медиҳанд ки баъзе ҳайвонот дар ҳамон таваққуфгоҳи мошин як кори аҷоибро анҷом медиҳанд хуб барои мардуми мо барои мардуми деҳқону кишоварзу хоҷагидор ин як чизи маъмулӣ аст онҳо ин чиза бисёр хуб медонанд хуб ва шумоам шояд ки куҷое шунидаен дар ин бора марҳамат як дақиқа вақт доред фикр кунед ҳайвоне ки дар берун гаштагӣ аз ҳудуди шаҳр меяд масалан деҳа медрояд чӣ кор мекунад не масалан саге ки дар берун гаштагӣ аз ба деҳа меяд чӣ кор мекунад гарм мешавад чӣ кор ё ки по мелесад дар боғи табиӣ гуфтае дар боғи табиӣ ҳамон чиз масалан ҳайвонои ҳамон боғаи ма аз муҳити ваҳшии худ берунтар меяд мақсади ки бача бедор шуне иҷа бозӣ рафтисте дар таваққуф ҷои парковкаи мошина дорад чӣ буда метавонад ҳамон мошина ягон хеле ба мошин вобастае ба мошин вобаста метавонанд ки биан پیش همون مردم میاد не иҷа таваққуфгоҳ як чия як мисол дар рӯҷа чӣ кор кардам по мелесанд даст мелесанд гарм мешаванд як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марҳамат сардори даста чӣ ба ёдатон омад тасаввур кунед зимистон мошинҳо аз роҳи дур омаданд барои
тамошои ин боғ, хуб ин боғ, ин мамнунгоҳ, Канада, барфи зиёд, хуб ва аҳамият медиҳанд ки ҳайвонот дар таваққуфгоҳ ҳамин корро анҷом дода истоданд. Ин он қадар ғайриоддӣ нест ин чиз, аммо дар таваққуфгоҳи мошин бо яке аз қисмҳои мошин анҷом додан ин кор ғайриоддӣ аст. мошинҳо аз шаҳр мераванд, дар шаҳр намак мечӯшанд. вақте ки барф бисёр бошад, вақте барф зиёд бошад, дар роҳҳои берун аз шаҳр ҳам мечӯшанд. мечӯшанд. вақте таваққуф мебиёянд, ҳамон баллонҳое ки дар намак ваштага ҳайвонот намак мехӯранд, мелисанд. яъне барои онҳо намак намедиҳанд дар он мамнунгоҳ. мамхел шояд ки масалан дар мамнунгоҳҳои мо ба ин гурӯҳи ҳайвонот намак медиҳанд. намаксангҳои калон аст ки дар ҷоҳои махсус мегузоранд. шояд ки ҳамон намакҳо камӣ кунад. ба ҳар сурат шумо аз фикратон намегардед, не? бале бале. шояд намак камӣ мекунад ва онҳо диданд ки дар таваққуфгоҳ ҳайвонот барои мисол гавазну оҳу ин чизо ҳамон чархҳое ки намаколуда буданд онҳо мелесанд. бале. кӣ фикр мекунад ин ҷавобҳои ғайриоддӣ аз шумо? мо пофишорӣ кардем ки дар ин фикр мекунем. ихел бошад, дуруст кардем. ҷавоб комилан дуруст аст. вақте ки аз роҳ меоянд мошинҳо, онҳо воқеан намаколуда ҳастанд ва талаботи организми ин ҳайвонот махсусан дар зимистон ба намак бештар мешавад ва онҳо ин корро анҷом медиҳанд. ва ин яке аз мушоҳидаҳои ба қавли мардумест ки ба ин боғи истироҳатӣ мераванд. саволи рақами 12. таваҷҷӯҳ мекунед ба савол. як миллиондори амрикоӣ як вақт як мусаввараи бисёр қимати рассоми машҳури амрикоӣ Тернерро мехарад. хуб ин нафар Уильям Тернер, ине ки яке аз рассомони машҳур буд, ки соли 1775 таваллуд шуда буд. хулоса мусаввараи ӯро бо арзиши $1 миллион харид мекунад ва вақте ки мефаҳмад ки ин муҷассамаро ҳамагӣ дар дуруст тасвир карданд, бисёр шубҳа мекунад ва ба суд муроҷиат мекунад. суд албатта мепурсад аз ин рассом ки шумо барои ин муҷассама чӣ қадар вақт сарф карден? ин муҷассамаро ӯ рассом дар дуруст тасвир кардааст. хуб, вале вақте кор то суд меравад, рассом мегӯяд. чӣ мегӯяд? марамат фикр кунед. расом ки аст? Тернер. бала чанд сола буд ҳамон вақт? чанд сола буд ҳамин расом даҳам вақт? 1775 сини солаш маълум нест. расом мега ки ма дар дуруст тасвир кардам, лекин мисол муддати 60 сол 50 сол ма ҳамчи ҳаёт гирифтам. амхел қисса монанд хонада. برای این راه ایران ما 50 سال سر کردم ولی همین رو در درست ҳамеро пешниҳод кунам? نشه бисёр оддӣ аст. ё идеяш мумкин бошад. ҳамин این مقصد اینه برای رسم خشم 50 سال میکنی بعد میتونی بعد یاد گرفتی мо ҳам не ки ягон мақола навиштанам хеле як моҳ мекунӣ, як рӯза мекунӣ. мақсаду фикр мекардам, идеяша ҷамъоварӣ мекард. баъд یعنی که ما این رو 10 سال فکر کردم بعد درست کشیدم. من فرزندم خیلی چند سال جمع شد. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол Сабрина нигин ҷавоб медиҳад. марамат Сабрина. ба ин монанд қиссаеро хонда будам ки расом мегӯяд ки ман агар инро дар як муддати кӯтоҳ ҳам тасвир карда бошам, вале ин ҳунарро дар тӯли 50 ё 60 сол омӯхтаам.
یعنی در طول 50 یا 60 سال این هنر رو آموختم. بله. همین قدر وقت رو من صرف کردم که این رو آموزم. خب تصور کنید که اگر رسام 40 ساله باشد چی؟ 45 ساله باشد چی؟ 25 سال آموخته است. 20-25 سال آموخته است. یا شاید زیادتر. خوب. یا شاید بسیار درباره آن فکر کرده باشد و بعد تصویر کرده باشد. هنری ایجاد بسیار سال فکر کردم. گفته است که من فکر زیاد کردم. در دو روز تصویر کردم ولی فکر بسیار کردم گفته است. بله. این اندیشه را سود قبول میکند به نظرتون؟ یعنی باید که من فکر زیاد کردم. چه خیلی اثبات کردن میشه که مثلا شما فکر خیلی زیاد کردین؟ واریانت اول یعنی گفته است که من 50-60 سال مدت زیاد آموختم. یک بار نمیتوان در بله من بسیار سالها آموختم. بله. خوب و این جوابی غیر عادی شد صبرینا؟ جوابی غیر عادی شد؟ مثلا جوابی که تصور کنید که شما دادرس هستین اینی که جواب واقعا براتون غیر عادی است اگر من همین گونه جواب دیدم رسام باشم؟ وقتی همین سوال رو شما گفتید من یک قصه رو به خاطر آوردم که به نظرم پیکاسو بود وقتی که او از او در یک طربخانه رسمی نفر رو تصویر میکند و او پولی زیادتر رو طلب میکند و همان نفر میگوید که شما این رو در طول چند دقیقه تصویر کردید و او میگوید که من 50-60 سال همین هنر رو آموختم و میگوید که هنر خود رو باید اگر شما بسیار نزدیک اومدین بسیار نزدیک اگر جواب ما در همین شکل قبول کنم نادرست است شما میدونید قاعده های بازی ما رو که جواب های قسماً درست هم چون جوابی نادرستن شما خیلی نزدیک اومدین او چی گفت که من چقدر وقت و با 2 روز دیگر صرف کردم برای این چقدر وقت خب صبرینا چقدر 30 سال و 2 روز یا چرا فقط شما رقم رو باید میارین تمام عمر او گفت که من تمام عمر و 2 روزی و 2 روز دیگر رو برای این صرف کردم جواب درست است ببینم درست است من بسیار خواستم که شما جواب در شکل درست پیشنهاد کنید به خاطر اینکه خیلی کوشش کردین و خیلی جوابی غیر عادی بود محترم روی همین منطقا اگر بگیریم نفران ایجادی بسیار احساسی میشن شاید که همین جواب نه بعضا وقت همین گونه برای شما میگن که شما مثلا در یک محفل راوی باشین شما مثلا نرخ رو میگه اینقدر قیمت است بله خب یعنی که شما برای تجربه شما باید خیلی جواب بدید باید بگین که محفل شما 3 ساعت است ولی شما برای تجربه 25 ساله پول میدین بله یعنی این گونه باید جواب بدید این وابسته به مهارت و هنر استعداد همون تمدن است بله این رسوم هم گفته است که شما $2 میلیون برای تجربه 1 عمره دادین یعنی که 1 عمر و با 2 روز دیگر بله یعنی که همین گونه این جوابی است که واقعا هم هر نفر میتواند حیران کند سوالی رقم 4 توجه کنید به سوال در انگلیه قدیما یک باوری بود که موافق آن زنها در حال در کار بودن شوهرشان باید لباسشویی نمی کردند و همین گروهی زنها واقعا هم باز باوری دیگر هم داشتند که وقتی که نان یعنی چپه می ایستاد آنها فوراً آن را راست میکردند خب یعنی همین گونه باوری ها برای
ё дар миёни занҳо дар Англияи қадима буд ва шумо гӯед ки ин ба чӣ иртибот дошт ва ё шояд метавонед гӯед ки шавҳари онҳо чӣ кора буд, ба ҳайси кӣ кор мекард? агар ба ин қисмати саволам агар ҳамин гуна ҷавоб бидиҳед, ҷавобтон қабул аст. маромад, як дақиқа вақт барои фикр кардан. нон мега чапа месад фавран рост мекардан. мисол гап дар бораи нон нарафтиса, гап дар бораи чие? Дар ҳолати дар кор буданаш. гап дар бораи мерафтиса ки агар ки дар кор будани шавҳаршон либосҳоро бояд ки нашӯяд. котиб мирзо мегуфтанд менависку ки дастанавис дар конҳои тилло кор мекунанд ку мисол ягон гарди ҳамун тилло дар либосо нест. инам вариант шуда метавонад. ам хали я факта хонда будам ки ямардак аями шустани либосо чанд қадар боиста буд. дар ҳолати дар кор будани шавҳар, яъне либосҳое ки кориш буд дар хона меистанд. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад сардори даста ки ҷавоб медиҳад ба савол. ба ин савол Фурқат Буриев ҷавоб медиҳад. Маромад. варианти одаме ки дастанавис мекунад ҳуҷҷатҳои махсус. одаме ки дастнавис мекунад, бисёр корҳояш ба дастнавис аст. ҳамин котиб мирзо бале. ин шавҳаро котиб буд ва барои ҳамин вақте ки дар кор буд, дар ҷои кор ҳамсараш либос намешуст. яке кадом як дастнависҳоро нашӯяд гуфта. барои ҳамин боз ҳастад ки як вариант дига ҳастад ки гарди тилло масалан дар конҳои тиллоӣ кор мекарданд. дар кори тилло кор мекард. бале ягон гарди тилло монда хеле дар либосошон. ва вақте ки ӯ меомад баъд либос мешуст. ҳаминтавр? бале. баъд ӯ гарди тиллоро чӣ кор мекарданд? ҳамин қисса фаҳмида ки ҳамин хиваштага боштага мардак. фаҳмом. хуб, ман ҷавобҳои шуморо фаҳмидам. муҳтарам рои гап дар бораи бовариҳо меравад. бале, мувофиқи бовариҳои онҳо, ки далел нест. яъне ки ҳичи шояд ягон заминаи илмӣ надошта бошад, ягон заминаи илман асоснок. вале он вақт занҳо ҳамин гуна боварӣ доштанд. мисли он ки ҳолиам занҳо ва мардҳо ҳамин гуна баъзе бовариҳоро доранд. мисли он ки мегӯянд ки агар пиёлаи чой бирезад меҳмон меояд, намедонам. хуб, ин гуна бовариҳо ҳаст. муҳтарам рои ба андешаи мо, андешаи Сабрина ба ҳақиқат наздиктар аст. кале пешниҳод мекунед. шояд шавҳари онҳо дар ягон ҷой кор мекард ки вобаста ба нонпазӣ буд. яъне ки дар коргоҳи дар дукони нонпазӣ кор мекард. бале. баъд ба либосшӯӣ чӣ иртибот дошт? агар гап дар бораи ягон орд агар дар он либос бошад, шояд гумон мекарданд ки агар онро шустушӯ кунанд, баракати хона меравад. бале. аз коргоҳ нест. воқеан. ёки қисмати дуюми савол гуфтед ки агар нон чапа месад, фавран онро рост мекарданд. аз ин рӯ. аз ин рӯ шумо гуфтед. бале. хуб, агар қисмати дуюми савол ман ҷавобтонро қабул кардам. албатта агар кадом як пешниҳоди дигар нест, мо ҷавоби дурустро оли баён мекунем. қисмати дуюми савол барои он буд ки шумо воқеан ҳам қисмати якуми саволро фаромӯш кунед. ва ҳамин тавр ҳам шуд ва ҷавоби шумо нодуруст аст. шавҳари онҳо моҳигир буд ва он занҳо дар Англияи қадима фикр мекарданд ки агар онҳо либос бишӯянд, дар баҳр талотум мешавад ва агар нон чапа бошад, киштии онҳо чапа мешавад. дар ҳол рост мекарданд ва барои ҳамин вақте ки шавҳарашон ба моҳигирӣ ба баҳр мерафт, онҳо либос намешустанд. яъне ҳамин гуна як боварии занҳо он вақт вуҷуд дошт.
саволи рақами 11 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар наздикии стансияҳои метрополитен дар ҷопон одатан як автобус тренажер меистод ё автобус тренажерҳоро нигоҳ медоштанд ва бо истифодаи онҳо он мардум як корро меомӯхтанд, яъне ба воситаи ҳамон автобус тренажерҳо мардум дар ҷопон як корро меомӯхтанд. чӣ корро? масалан насли наврас, насли ҷавон, баъзе калонсолон ҳам ҳатто, аксаран и барои насли наврас ва ҷавон буд. чӣ корро бо истифодаи ин автобус тренажерҳо меомӯхтанд? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. автобус тренажер маънаш ки чизе барои машқ кардан омӯхтан. ронандагӣ меомӯхтан шояд. чӣ маҳорату чӣ касбиятеро аз худ мекардан тавассути ҳамон автобусҳо. вақте ки аз метро мебуромадана ҳамун чиза сувор мешидан ҳамин ҷопонда мегӯям ки ҳамин ронданам бисёр ёд мегиранд. ронандагӣ боша мегӯянд ай 12 солаги ёки ё киштиро барвақтар. станция шуд ё ронандагӣ ё заминсанҷӣ зилзила онҷа бисёр афт. мумкине ки дар дохили автобус вариант шо тест зонеса газне. дар дохили автобус дар ҳолати заминларзаштан ба чӣ кор кунам? Ки ҳамин чиза ёд гирам. ине ки минтақаи ҳаррӯзам ин як вариант аст. Имуш чӣ буд вариант буд имуш? ронандагӣ. Уч. дар ҳолатҳои гуфтемон дар ҳолатҳои садамавӣ чӣ кор? Садамавӣ дар як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол Дилшод Ниёзов ҷавоб медиҳад. марҳамат, Дилшод. ба фикри ман асаде ки ҷопон дар минтақаи аз ҳама баландтарини сейсмологӣ яъне ки заминларзавӣ қарор дорад. яъне ки ба мардум дар ин ҷо дар ҳолати дар дохили автомобил яъне ки дар дохили ҳамон автобус рӯй додани заминларза чӣ чораҳо андештанро меомӯзонда. яъне ки наҷот додани худ дар ҳолати чӣ заминларза дар дохили автомобил. чаро бояд ҳатман бояд тренажер бошад вақте ки автобусҳои дигар ҳастанд ва ин корро масалан инструкторҳо метавонанд дар ҳоли ин ҳолат анҷом бидиҳанд? чаро барои ин бояд тренажер бошад? тренажер яъне ки дар як ҷо меистад ва ҳаракат намекунад. дохили автобус дигар хел, яъне ки дар дохили автобус дигар чӣ буд? шояд ки дар дохили автобус зиндагӣ карданро меомӯхтанд. дар дохили автобус барое ки мисол дар он ҷо бисёр ҳолатҳои фавқулодда зиёд мешавад. зиндагӣ дар дохили автобус, дар дохили махсус хонаҳо. яъне ки автобус ба шакли хона буд, ҳамин тавр? автобус ба шакли хона, бале. ва он ҷо чиро меомӯзонданд? ҷавобе ки Дилшод пешниҳод кард, чиро меомӯзонданд? қоидаҳои зинда мондан ёки зинда монданро ҳангоми заминларза. хуб, ки пурра мекунад акунин ҷавоба? Дилшод Ниёзов. кани яъне ки ба мардум дар дохили автобус қоидаҳои зинда мондан дар ҳолати ҳои фавқулодда. яъне ҳамон автобус дохилаш ба шакли чӣ буда? Хона. ба шакли хона буд ки хонаи истиқоматӣ буд ва дар ҳоли заминларза чӣ кор бояд кард? ҳамин чиро меомӯзонданд. ҷавоб комилан дуруст аст. саволи рақами 5 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. таваҷҷӯҳ кунед ки як гурӯҳ аз донишҷӯён ҳамасола баъди сесияи тобистона рӯзи озодӣ ташкил мекарданд. хуб, ва ҳамон озодиҳо
ба як ҳолати дигар, ҳолати баръакс ки дар тирамоҳ рух медод вобаста буд. чӣ кор мекарданд донишҷӯён? барои мисол ин ҳолат дар донишгоҳи давлати Тамбов низ мушоҳида мешуд ки як гурӯҳи донишҷӯён аз яке аз факултаҳо дар охири сессияи тобистона рӯзи озодӣ ташкил мекарданд. хоб ҳамон озодиҳо ба як ҳолати баръакси озодӣ дар тирамоҳ иртибот дошт. чӣ кор мекарданд онҳо? марҳамат, шумо факултаҳои улуми дақиқа як пеши назар биёрен ва баъди як дақиқа гӯед ки онҳо чӣ кор мекарданд. химия, биология, физика, астрономия, охири сессия, рӯзи озодӣ. баробаршавӣ шабу рӯз зиёдшавӣ камшавӣ. Ана мера. эътидол баҳорӣ, эътидол тирамоҳӣ. Тирамоҳӣ. Оли бес, астрономияро дар назар бигир. нуҷума. охири рӯзи камтарин охири сессия. шаби кӯтоҳтарин, шаби дарозтарин. баробаршавӣ баробарие. махт ба баробар мешад. баҳор ба. инҷа чӣ? Иҷа шаби дарозтарин не шаби кӯтоҳтарин. рӯзи дарозтарин, рӯзи кӯтоҳтарин меша мақсад. иҷа гап дар бораи рӯзи озодӣ рафтасе. Масалан, июнда рӯзи дарозтарин. июнда рӯзи дарозтарин, тирамода шаби. рӯзи кӯтоҳтарин. рӯзи кӯтоҳтарин. рӯзи дарозтарин ва рӯзи кӯтоҳтарин. рӯзи 22 декабр мешавад. Декабр. На, тирамо аст. 22 ноябр. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? рӯзи маҳдудтарин. Кӯтоҳтарин маҳдудтарин. чӣ кор мекарданд донишҷӯён? ба ин савол Дилшод Ниёзов ҷавоб медиҳад. марҳамат, Дилшод. ин бевосита ба фани астрономия тааллуқ дорад ки ин ба рӯзи дарозтарин ва рӯзи кӯтоҳтарин ки ба ҳар ду ҳамин фаслҳо рост меояд мутобиқат мекунад ки масалан баъд ин ба озодӣ чӣ иртибот дорад? рӯзи дарозтарин, рӯзи кӯтоҳтарин ба озодиҳо чӣ иртибот дорад? не, шумо метавонед давом диҳед. барое ки дар ин рӯз онҳо метавонанд зиёдтар вақт ёфтанд ки бевосита сайргашт ки ба ҳар тараф. шояд онҳоро аз дарсҳо озод мекарданд. шояд ба хотире ки дар факултати нуҷумшиносӣ хонанд ягон барои дар экспедитсия. практика берун аз дарс ин чиза бояд мушоҳида кунанд. фаҳмо. хуб, ин ҷавоб қабул аст. факултаи нуҷум, астрономия 22 ноябр тирамоҳӣ мешавад. декабр 22 ҷавоб нодуруст аст. бале, касе пешакӣ фаҳмид ки ҷавоб нодуруст аст? фурқат фаҳмида. аз куҷо фаҳмидед фурқат? барое ки баробаршавӣ як гуфтанд, камшавӣ як гуфтанд, ин декабрда як чи дахл дорад, тобистонда. бале, инҷо гап дар бораи факултаи биология мерафт ва ҷамъ мекарданд дар тирамоҳ ҳар гуна ҷонваронро барои таҷрибаҳои биологӣ. ҳар гуна ҷонваронро ҷамъ мекарданд ва вақте ки сессияи тобистона тамом мешуд, он ҷонваронро чӣ кор мекарданд? озод мекарданд. бо ба табиат онҳоро бармегардонданд баъди таҷрибаҳои биологие ки дар факулта анҷом медоданд. ҷавоб ҳамин буд ва мо ҳамин савол дар шакли камакак дигаргуна як вақт пешниҳод шуда буд. камакак дигаргуна ва ман фикр кардам ки вақти пешниҳод шуд ин савол, фикр кардам шумо дарҳол меёбед. аммо дидед, хотираҳо баъзан моро ҳамин гуна дар ҳолати ногувор мегузоранд. саволи рақами 10. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ин савол душвортар аст вале ҷолиб аст. дар Гавайя бо
бо ҷонвароне бо номи ҳаштпо. Ба- ҳаштпо. хуб шумо медонед ки дар кишварҳое ки онҷо маҳсулоти баҳрӣ бисёр истифода мешавад, онҳо ҳамин гуна ҳар гуна ғизо ва ҳар гуна чизои зиёд доранд. хуб дар гавайя соҳибхонаҳо махсусан бонувон барои воқеан хушмазза шудани ҳамин ҷонварон, яъне ҳаштпоҳо, як кори тамоман аҷоибро бо як таҷҳизоте анҷом медиҳанд ки масалан мо онро бо комилан дигар мақсад истифода мебарем. чӣ кор мекунанд соҳибхонаҳо, кадбонуҳо махсусан? бо ҳаштпо як кореро анҷом медиҳанд дар як таҷҳизоте ки мо бо он таҷҳизот аслан кори дигар анҷом медиҳем. мақсади онҳо ин аст ки он чӣ ки омода месозанд хушлаззат бошад ва барои хонаводашон писанд бошад. савол фаҳмост? марҳамат фикр кунед ки чӣ кор мекунанд кадбонуҳо. муҳтарам роҳӣ ҳамун ҳаштпо гуфта краба дар назар доред? хуб ин асминок. Асминок. ҳаштпо. марҳамат фикр кунед. таҷҳизот дар як таҷҳизот дигар ҳамроҳ мепазанд. ягон таҷҳизот дигар вай мепазанд. дар тоба не ин аввал хусусияти дахлно дар дигар шакл истифода ҳамун таҷҳизотам мега барои дигар чиз истифода мебаранд. таҷҳизот дар гавайя аниф ки духовка нест. мақсад инҷа гап зинда дар бораи гап дар бораи теғ меравад ё ки чӣ меравад, Утюг тоба намешавад. меравад. гап дар бораи утюга метавонад равад. баъд вай бисёр часпак аст. гап дар бораи чизе меравад ки ҳамун часпакиамонро бигирад. ба мақсад мумкин онҳо ҳамна дар ягон чӣ мегиранд, бисёр нигаҳ медоранд, баъд чӣ мекунанд. мақсад ягон вақте гавайя дар змол ҳаст. М? гавайя дар утюг ҳаст. ба чӣ мақсад истифодаш мақсад ин бештар дар гарм як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам роҳӣ фурқат хоҳиш мекунад ки фурқат илтимос мекунад ки ба савол ҷавоб диҳад. марҳамат фурқат. не ба саволо равшанӣ андозед. ба савол равшанӣ меандозем, лекин мо дидагӣ ба гумон нест. аст ки фурқат хулосан як ҷонварест ки дар баъзе кишварҳои дигар ҳамин гуна мавриди истифода қарор мегирад барои ини ошхонаҳо ва аммо дар гавайя низ соҳибхонаҳо кадбонузанҳо, яъне онҳое ки ба пухтани ғизо машғул ҳастанд, хуб як кореро анҷом медиҳанд бо як таҷҳизот, бо ин ҳаштпо ки масалан бо он таҷҳизот мо ин гуна корро анҷом намедиҳем. он таҷҳизот барои мо истифодаи дигар дорад, дар дигар ҳолат онро истифода мебарем. аммо онҳо аз ин таҷҳизот истифода мекунанд ва аз ҳаштпо истифода мекунанд то ғизошон хубтар биёяд. ба ин савол сабрина нигин ҷавоб медиҳад. рафтӣ. марҳамат. хуб намедонам ин вариантро чӣ гуна пешниҳод намоям. шояд ин таҷҳизот дар змол утюг бошад ки мо онро барои дигар чӣ истифода мебарем. бале бо он дарзмол чӣ кор мекунанд? он ҳаштпора дарзмол мекунанд, не? шояд дохили кадом як пакет мегиранд коғазӣ ва онро дарзмол мекунанд. интавр ин вариант шуда метавонад барое ки бисёр тоба ҳамин пухтанаи худаш. ҳамун варианти фурқат пешниҳод мекардӣ кадом вариант буд? ҳаштпо кӯшиш мекунад ки бисёр вақт лонда бошад, ихел гирд бошад. хуб варианти фурқат чӣ буд? фурқат дар фикр фурӯ рафтааст. андешҳои сухотӣ. дигар баъди шунидани дарзмол ва услуби дарзмолкунии ҳаштпо дигар ягон гап нест. хуб ҷавоби шумо қабул аст, ҷавоби сабрина қабул аст, ҳарчанд ки ин ҷавоби дуруст нест. онҳо чӣ кор мекарданд? гӯшти ин ҷонвар бисёр сахт аст. ба хотире ки мулоимтар шавад, онҳо мегирифтанд ин ҷонварро дохили
мошинаи ҷомашӯӣ мепартофтанд. бале бо истифода аз камакак об мошина чӣ кор мекард? кор мекард ва он гӯшт бисёр қима мешуд ба таври табиӣ ва онро соҳибхонаҳо дар деликатесу намедонам дар ғизои дигар дар хӯришҳо истифода мебурданд. ҳамин буд ҷавоб, вале ба ҳар сурат ҷавобҳои дурусти шумо имрӯз рекордӣ аст воқеан. 4 ҷавоби дуруст дорем ва ин натиҷаи бисёр хуб аст. ду карат моро фиреб дод. 2 карат фиреб дод. хуб, барои шумо муваффақият орзу мекунам. оное ки дар ин бозӣ иштирок мекунанд ҳеҷ гоҳ фиреб намехӯранд, ба хотире ки як дунё маълумоти дигарро барои худатон гирифтен. то суҳбати дигар бо шумо худоҳофизӣ мекунем. субҳон ҷалилов будам. комёбу муваффақ бошед.